Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Ҳама каса хуш омадед. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳ боша. Ин ҷа ман сурата мевонам. Ин сурата ден. Ин бародармон ном дора Абдусаттор Абдулваҳобович. Соли таваллудаш 01.05.1996. ин бародар ноҳияи Раҳшда таваллуд шуда. Бачаҳои ғармӣ ин бародара кароч шумо группа дорен, дар группаҳотон ҳамин видеоро партоен ки бинан ҳамин бародар праваш пайдо шудагия. Касе ҳамин бародара мешунад беғази праваш бо якта техпаспорти мошини Лада Веста. номерои мошини Лада Веста дар инҷа отсутствует. Надидеста ман номероша. Номероша оз мекунам. Номерош ин инҷа наистага ҳарфи Т 833 дита не 790 79 регион 790 регион. мошин 2021 випуска ва Раҳимов Ҷомӣ гуфтани одама патентш пайдо шудагия. ин бародарҷонмо патентш пайдо шудагия. Раҳимов Ҷомӣ 16/06/2003. ин бародаре ки патентш пайдо шудагия. суратша дар ин тараф мемон. ин одди ден суратша. ва бародаро апа хӯро ягон документ ёфтем, ягон документ гум кардем. ҳатман муроҷиат кунед. иншолло кадом бародаре ки мондагим ягонташ беихмол шудаг нест. ҳамаш соҳибои документоша ёфтаган. аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳ боша. фақат дар ҳаққи ман хеле дуогӯ бошен. дигар пул мул ягон кас дар кор нест. обод сарбанд шуд. ман дар хизмат шумо бародарам. як реклама дигар хотир муромад. билети самолёт поезд ба ман зан зан. номерои ман +7 910 88 88 676. ватсап. фақат ватсап зан занед. ай барои аллоҳ обод бошед.